Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон. Имрӯз як хабари безеб омад. Аз дунё гузашт як блогери тоҷик ба номи Дилшод Сторию. Ин инстаграм блогер буд. Биёед ҳама кас дар ҳаққаш дуогӯ бошем ки худованди бузург ҷойаши ҷаннатал фирдавс гардонад ва хешу тавораш сабри ҷамилита. Инна лиллоҳи ва инна илайҳи раҷиун. духтаре ки меравӣ наздаш нурчашмаи як хонавода аст. агар наметавонӣ хушбахташ кунӣ, мард бошу наздаш нарав. сафар кун, ба касе чизе нагӯ. ошиқ шав, ба касе чизе нагӯ. шод бош, бозам ба касе чизе нагӯ, чун мардум чизои хубро хароб мекунанд. азизам, ин бегоҳ дар хона касе нест. метавонӣ ки биёӣ. пеш аз омаданат занг зан. хай, интизоратам. инро ҳал кардам. 2 нафар ҳастанд. бегоҳ тайёриятро бин. 1 дақиқа. ҷонам, дишаб акс гуфтам равон накардӣ. имрӯз якчанд акс гир ва ҳатман равон кун. бародар, барояд мутаассифам. чаро? умедворам духтарат он қадар қавӣ шавад ки битавонад товони ҳамаи корҳое ки падараш бо духтаро кардаро пас диҳад.